салом алейкум, бародарони қанду наботум, зиндаву сарбуланд бошед. Хӯрои ватан. Мани хӯрои ватан. Мани хӯрои ватан. Хоб, ира ба забони русӣ расторопша мегӯянд. Ҳами галовкаи ҳами дона дора, донаҳои ҳами барои касалиҳо мегиранд. Вай ме кафемол қақати меш, вай мекунанд, майда мекунанд, ҳар хел маводот добавка мекунанд, мехӯранд. Хоб, ина бози бо мора ҳамира метавонем ки истеъмол кунем. Давраи кӯдакида мо истеъмол мекардем. Ҳозирам бештар биёрам. Ҳозирам ҳамира мо истеъмол мекунем. Мана. Хоб, барои ё оли ма бо видео мекунам. Мана ҳами ай расторопша таркакша. Маззаи тору надорад.